Ай киҷои ватани, ака, худат? Ҷиликул, мировой деҳаи. О, бача, ҷиликулиё ба пеш, дар комментария ба пеш менависен. И акаон якта телефони Poco X7 Pro заказ кардагиян. И ака, телефона барои бозира гирифт ё барои навигатора? Телефона просто як одамда подарка мекунам, ака. Гап нест, ака, барои подарка ҳамун кнопкагиан мешавад. Хай, акамон Poco X7 Pro памяти 12 ба 512 заказ кардагиян. И телефон ахтон бинед, чӣ хел, мисол, дизайн дора, 50 мегапиксел камера, оперативкаи 12 ба 512 гаш акамон харидорӣ кардагиай. Барои бозии навигатор, барои любой чӣ кардаши телефон мешавад. Даруни комплект якта чехоли сип сиёҳ, якта кастунчаи чёткий дора ва яктаи дига кабели оригинал, блоки 90 ватта дора. Хит карден, батарейкаш 5500 миллиампер час мешаванд телефонҳора. Плюси яксола гарантияи магазин Реалфон насим додем. Не, яка намояндаша сози, яка, саломатӣ, хуба. И яка яка равон кардаги что мебинем, ка подарка якамон чӣ мебурояд. Так, подарка якара мекушоем. А подаркаи худ биромад, ака, якта, хоб, якта колонка биромад, ака. Худо хоҳад, тӯи ҷиянам мегзаронем. Хати рӯзои нағза истифода кунед. Рақамҳо дар болои экран. Шумо ҳам метавонед, ки ай магазини Реалфон хеле Poco X7 ро харидорӣ кунед.